Ассалому алейкум рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстои азиз, имрӯз як бародара ҷои хонашон омадем. Стройка бачаҳо кор кардистанд. Як бачаи тоҷик, бародари худ муҳтарам алейкум марамат шинос шавед. Ин бародармон номтон ака ки буд? Муродбек. Акаи Муродбек ҳам ранги маву шумо стройка кор мекунад ва ҳам вақте ки хабар мешавад мо курси Вайлберес дорем, курса меомӯзад. Нав шинос шудем қатъи бародармон. Инҷа кор мекунем, меҳнатҳои ин бародара инҷа дидестем шумо. Ҳозир ман исни камераро монам. Акай Муродбек як бор нишон дод ки дар Вайлберес шумо баъди курс омӯхтанатон чӣ кор кардистин? Кора сар кардин, накардин? Ман иншалло рӯзи 13-ум гӯем карточка сохтем тӯла. Гӯем продажа ин оҳиста на вақтҳои охир аллакай коршон нақс шудиста. Алҳамдулилла. 40 дона уже продажа шудагӣ, заказ 67,000 ба 80 дона. Где-то аз рӯзи 13-ум то ҳамин рӯз. Машаллоҳ, машаллоҳ. Дӯстои азиз, ягон боҳна нестай. Инам хали корро кардан мегирам бачаҳо. Ҳар бегоҳ дарса мехонену? Ҳар бегоҳ баъди кор 6 дарсҳоро хонед. Ҳамин вип ба ҳамон вақт саволу ҷавоби ҳамон бачаҳо бениҳоят ёрдам метиҳанд. Хеле кураторо худи ҳамон бачаҳое ки опиташон аз патоки якум ва ё ёрдам метиҳанд. Шодон аки раҳматуллоҳи исматуллоҳ баъд аки ҳизбуллоҳ ҳам бақувватай беҳтарин. ҳамашон миннатдорем ки мисол хеле ҳеҷ кавай вахилӣ хали нестан. касе чизе медона ёрдам ва беғарзи курсам окружени зиёд шуда. Як галашиносо, як ҳамфикро бениҳоят ҳамин бачае ки ҳамин гӯем курси худомо аллакай уже пешравиашон хеле мисол масъалаи гӯем фаҳмишашон гӯем интернет магазинаш чию, карточкааш чию, фулфилменташ чию. Ана чӣ савол доштам дига? Чӣ хел шумо фаҳмидин ҳамин курсо? Ин аз ҳамин ютуби шумо. Ака Ҷӯрбек ки болои ютуба нависта будед. Тоҷикон дар Вайлберес кор мекунанд. Ман ин мена ҳамина кофта гашудам ҳамин хела роҳа ки то ки гуфтам акун кор мекунем. Стройка. Баъд вай кардем. ҳамон видеоя полни тамошо кардам, ду бор тамошо кардам, ҳамаша хулоса. Баъд дар ҳол нависидам ки телеграм ба ҳамаш ба мешад. менеҷеротон ки меброи ба через менеҷер аки шодон биромадем. Ман алҳамдулиллоҳ мана 90 кас гирифта будем, 103 нафар хайда байн пайдо шудан, зора кардам. Накардам ва вохӯри ба через онлайн ва кардам. Тамошо кардам. Дигар рафтан натонистам, ҳам уже пур шуда буд. Дарҳол ин шумо пур шуд. Дарҳол онлайн ба вохӯри ба иштирок кардем. Худо хоҳад вохӯри навбатӣ мешад, нафар ягон 300 ё 400 нафар хати вохӯри нав ташкил мекунем. бародар ҳазор раҳмат ака. Гап нест. Ман хурсанд шудам ки шуморо дидам. раҳмат. Бачаҳо да чӣ гуфтанд? Ин мардуми тоҷик да кам ёд гиранд ҳамин корҳоро чӣ кор кунанд? бояд акнун ин корро бас карда. Ҳозир ака Абдулла ба ин гузара накун, ба интернет гузара накун. Ин корҳои сиёҳу майиб кардан худ бас кардан накун иншалло. Бале. Раҳмат ака. шумо да барор мехоҳем бародар. Иншалло ки ояндатон беҳтарин аст. Манам хеле дӯстои азиз. Ин корҳо бас кунен гуфтани гап нестаю. Ин просто коре ки бародар кардеста ҳамагӣ як чанд соат вақти шуморо дар як рӯз мегирад. Бегаҳӣ баъди кор дастуро шушта, шикамчая сер карда, баъди хӯрок медароӣ фақат 1-2 соат вақт сарф мекунию тамом. Дар як рӯз охирон вайшон 6000 шудагиян савдо як рӯза. 6000 дар як рӯз ки меёвад? Ки шуморо дар 2 соат 6000 метиҳад. Барои ҳамин дӯстои азиз, камкам ин қисм ҳам аҳамият битен. нишидан дар кор гуфтиям гапо. Майш худованд ба ҳама мардуми тоҷик пешравӣ иншалло гузаред ба ҳамин масъала ҳамин аки ҳабибулло устод Ҷӯрбек эътибороятон иншалло бениҳоят хуб мешавад. ира мефаҳмем ҳамон вақте ки дар клуб бошем. Ин дафъа як нафарҳои зиёда иншалло ёд метиҳем. худованд нигаҳбонтон. дӯстои азиз, мо рафтестем ки зала як бор дигар бинем барои шумо вай кунем дар ин ҷа Красный Октябрь
бисёртон шуморо мешиносен, медонен ҳамҷа офисҳои ҳамин чизо будай. Бисёр ҷое ки мардуме ки развиватсия кардагиянд, мардуми пешрафта бигем чӣ меган, ҳамхали ҷо будаст. Омадем офисмон амилави набережни дай ростига. Бисёр ҷои нағза барои шумо интихоб карда гирифтем. Ин омадем дӯстои ҷа миран ки ҷои бандитҳо кино даст якам хали. Хай марамат мекунем медроем. Ираби дарвозаҳои занҷирпечай. Оҳо, и гап хабара бин, навистанора бин, танои девола бин. Инам хали ҷоҳо айҷа. Волибо далшиша сёмка мекунем. Хоб, инам хел ҷо. Ираби гап хабар. Иҷа сировар ная будаст, иҷа даята. Ҳамедонам китайския, корейския, японския кухня будай. Asian kitchen bar будай иҷа. Ҳамхали гап хабар. Иҷа намедури. Ҳамия залимо. Это наш зал, да? Да вот. Мехлом Димитра кем ҷа будай. Вот, уже шодон. Бар вақт ҷоша гирифтай. Я дӯстои азиз, зале ки мо мегзаронем маъракамона манами аст. Беҳтарин зал. Даиҷа меҳмонои гарини мешина. Меҳмонои олиқадр. Якта экран, дута экран, сета экран. И светора бида иҷа. Одамои баромад мекардаги сценада дигахшона гул мекунанд. Иҷа ҷои компютер васта, айдон одамои мешинанд, диҷейшон мекунанд, кудоям стекофади. Динамикора би ай любой ҷо овоза 100% мешинавӣ. Динамика бида иҷа. 300 нафар ҳаминҷада чотка ҷо мегира. Насиб иншалло мо шуморо мунтазирем. Шодон? Як сухан кун? Махул шид ҷо? Кресло подсвети копкай ту будай. Ҳаминҷа ҷои хитар бузиям марака, ҳаминҷа бишини. Нигоҳ кун меҳмоне ки даъватон кардем. Дӯстои азиз, мо шуморо мунтазир ҳастем. Марҳамат кунед. 300 нафарда ҷо кам мондестай уже. Ради пеш 1, 2, 3 ряд полный пур шид. 4, 5, 6 қариб пур шидестай. Қафо хай камтар дига ҷо мондай. ҳамаи шуморо мо мунтазир ҳастем. Беҳтарин зал, беҳтарин помещение барои шумо. Марҳамат кунед биёед. Худованд нигаҳбон, шодмон хестем рафтем. Соат 12:05. Соат 12 шаб омадем ҳаминҷа.